ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангурова Боғ. Имрӯз 8 апрели соли 2024 мебошад ва ман нахустин бор имрӯз якум маротиба ангурҳои худамро дар ҳавлиям коркарди заҳрхимикатӣ мекунам бо мақсади пешгирии касали антрагноз ва муқобили ҳашаротҳо. имрӯз мо бо ҳамин дору номаш фоликур дидед, фоликур зет будааст, коркард мекунем. ин фоликур зет таъсираш, қувватнокиаш пасттар. Барои ҳамин мо дар 10 литр об 10 грамм ҳамроҳ мекунем, омехта мекунем. агар ин фоликур аз бочкаи 5 литраи ширкати Сингента бошад, агар 5 грамм хуш мекунем, чунки вай қувватнокиаш баланд. ин қувватнокиаш паст ки ҳаст, ин чӣ гӯям шумо, ба ин салакак дигар фирма кардаги иро қувватнокиаш паст, лекин кор мекунад, гуфта ваъда кардан. мон аз ҳамин ҳозир 10 грамм хуш мекунем, илова мекунем. мана кушода ҳамин даҳанаки ҳамин 5 грамм 4 грамми 5 грамм мебарад. мо дута ба ҳамин мерезем, дута пур када рез, анаҳа якти дигар борез. ва бӯи ганда кард, камтар дигам рез. бас печондам. мо 10 литр об дорем. Не, мо хатогӣ кардем. инҷа да 10 литр об, мо зарфи мо 20 литра ку. инҷа да 10 литр 10 грамм бошад, дар ин 20 грамм бо қуш кун, бо якдигар қуш кун. шуд. ана гӯё ки мо 20 грамм дар 20 литр об куш кардем. инҷа 10 литру, лекин мо ҳоли об мерезем ку болои ва 20 литра мекунем. ана баъд омехта мекунем. мана мо омехта кардем тахминан 3-4 дақиқа кофта. акун аз болои ин мо иловагӣ қуш мекунем доруи моспиланро. моспилан ҳамин як пачка барои 60 литр об аст. мо ҳамиро 3 тақсим мекунему дар ҳамин дохили зарф аз болои ин дору рехта омехта мекунем. ман ҳозир дасти ман аллакай омехта шудагааст. ман ҳамин 3 тақсим кардам, як тақсимашро дохили ҳамин зарф мепошам. ана ва инро ҳам мо омехта мекунем. Иди сюда. И светлему 15 литра ахи. Он барои ки уже қариб пур када, ним зиёд гузашт. ана мо рехтем дохили зарф. ҳозир болаш бо об пур мекунем, чунки ин пур нашуд. мана мо бо оби тоза мерезем то зарфро пур кунем, чунки мо андозаи доруро бисёр андохтагӣ будем, дозашро баланд кардагӣ будем. барои дуруст шудан мо оби тоза мерезем то пур шуданашро. мана бинед ки пур шуда омад. бас пур шуд. акнун мо зарфро маҳкам карда мерем дорузанӣ.
ҳамдиёрони азиз, қайд кардем ки ҳамин дору асосан барои ангур аст, барои ангурҳо аст. Мана ҳамин ангурҳои мо дар анаме ҳолат қарор доранд ва ин бори аввал дору мезанем. Дар вилояти Хатлон аллакай дер шудагӣ дар он ҷо барвақтарак задан дар кор буд ва мо на танҳо доруро дар ангур мезанем, мо шафтолуро ҳам кор кард мекунем, бо ҳамин ҳозир себро ҳам кор кард мекунем, зардолу ҳам кор кард мекунем, ҳамаи дарахтҳоямонро кор кард мекунем. мана саркард коркардро манам хел аз мо дур буромада рафтодааст. мана ҳамдиёрони азиз, то гул кардани ангурҳоятон аз ҳамин фоликур ва моспилан 2 маротиба ангурҳоятонро кор кард кунед. 2 маротиба. вақте ангурҳои шумо аз гул фуромад, яъне калпачокашро партофту ранги нахудак гул кард, он вақт фоликур не, он вақт импакт мезанем бо ҳамроҳӣ бо моспилан. моспилан бисёр дории сахт аст, ҳама ҳашаротро мекушад. вай барои ҳашарот аст. фоликур ва импакт бошад барои касалӣ. мана ҳозир мо фоликур зада истодем барои касали антрагноз. Касали антрагнозаш кадом касале аст? Касалие ки навдаҳои ангур, мана ҳаминҷаи ангур ҷолабури задагӣ сиёҳ мешавад, баргаш пажмурда шавад, зард шуда каж мешавад, хелин каҷак мешавад, ман танаи ҳамин пур аз доғи сиёҳ мешавад. вайро антрагноз мегӯянд. ба тоҷикӣ намедонам чӣ мешавад. мана бо шафтолуро ҳам задем, ҳамаро мезанем. баъд ин хел ки обработка кунем ҳар ҳафта 10 рӯза, дар на гулхӯрак пайдо мешаваду, на ягон ҳашароти дигар. меваҳотона бисёр бисёр хушрӯй мегиред. ана ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ман ба шумо дору заданро нишон додам, дозашро гуфтам. ҳамин хел ангурҳоро обработка кунед, кор кард кунед. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.